Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз ҷумъа қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф. Дар ҷумъа бозор қарор дорем. Дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор. Буноҷино говҳои беҳтарин сиёмка кардагием. қатъи телефон номерош дар охир моли майда ҳам ҳаст. Така, қушхор, буз ҳамаш ҳаст. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардаги нестанд, ҳатман подписатсия кунед. 3 декабр аст имрӯз. 1000 рубл баробар ба 153 сомон. Видеоро то охир тамошо кунед. Рафтем. Заштем ба сули говҳо. Най гови якта гусола кардаги. ҳозир қисира о номаълум буқа рафт, мумкин ки рафта боша. Савдо мешавази бо аниқ кунем. 11 мана якам пурсидеста буда. Ира чанд гуфти яка? Нақша чанд гуфти? 15 бозор чанд ка? 15000 гуфтеста буда соҳибаш. Бозор ҳама атрофи 12, 13, 11 ҳам пурсидеста. Расам дела гова. моли навбати мо молҳои адборни бигирем. 14000 нархш бо савдо мешудааст. 11 бозор кардааст. Буранта тугамма ба ҳозир қисрма боз якта гусола кардаги будааст. ҳозир одамо дида буғоз гуфтеста чанд моҳагиша намедонам. Qayerda mol aka? Kirov. Moy Kirov. 980. 980. Дальше. Да. 0060. На харидоро боша занг мизанед. Райони Бахш, Киров. Гови сементал. Чанд гусола кадаги aka? Дета гусола кадаст. Ҳозир қисирай? оз бегусала гуфтест на 20000 нархш бо савдо мешавад. Бозор ягон чӣ кард? Накада бозор чанд када ка? Конкретно нарх накадааст бозор. 15 литр бегусала фурухтеста. ози дани время 15 литр шир дорад. гови сементал савдо шидаи манаи гови ала 14300 савдо шидаи панҷум гусолаша дашкамш гуфтестиян 4 гусола кадаги будааст. оз бегусала харидаги шир надорад некуназӣ шир бурамудаги бугуз гуфтеста гови гусаладор чандум гусолаша ка? 3 гусолаш. Буноҷин шириш чанд ка яка? Шириш бо буғуз. Шириш чанд? Баромад рафт. Успед накадем вайда. Шириш чанд ка ка? Шир 6 литр 6 литр шир дорад. Бозор чанд ка? Бозор то 11000 бозор кардааст. говҳои гусаладор гусалаошон отдельни оз нишон метем бо ҳанами гови сиара 15000 бозор кардааст. ҳоли додагиш нест. шири чанд қайра? 10 литр гаранти шир. нархша чанд гуфте? 10000 чандум гусолаш? Бим гусола. Нараям гусолаш мода. Кача хоб иша гап зана. Иш миза. 15 литр шир дорад. Бачач мода. Чандум шай? Чандум гусолаша? 3 гусолаш. 19000 нархш. Хоб иша гап зана. Уш 20000 нагови ала. Шам ҳама дуюм сеюм зойдай. 20000 бо савдо мешавад.
15 litr. Şam 19000. İşçi 20000. İş 19000. Hamаш дӯюм сеюм гусолаша 15-10 литр ками камаш 10 литра то 20 литра шир дорам. Бо савдо мешавад. Рақамҳои телефонаш 911 21 72 21. Харидоро боша занг мезанед. Адрес Уялияи Хуросон. Давай. Май гусалоша. Ай кадомишай? Я мога алла 20000. Я. Алла 20000. Я гусалай гой 20000 будар. Со алай 20000. Мана хулас ҳама гусалош мамиҷа. Гой алла 14000 нархш сеюм гусолаш. Гусолаш нарай мода. Кадомиш? Ная гусолаш ная. Хоб шириш чанд қай? Шириш чанд қай? 13 литр шир. Марҳамат. Магои гусаладор бародаи маҳаллӣ сеюм гусолаш гуноҷин будааст. Бекунҷора 10 литр. Чанд гусолаш? Сеюм гусолашай. Хоб, бозор чанд ка? 15000 бозор кадеста. Хоб, уна 40 та совлухай. Ҳамаш савдо шидай. Кӯтара 1100 сумӣ. Ва пири бад нестан, а? Миён солу аралаш кутестан 1100 сумӣ. Кӯтара 40 тара як ҷоя гирифтагиам. Раҳмат шумо да фурсон. Барои мол кардам. На якам харидааст ман. Ин моло куҷо мераванд акам? Кадом район? Уяли. Хуросон. Яд нест акам. Май серкара бинем. Беҳад серкаи калон. Ноҳияи Вахша? Моли ноҳияи Вахша. Хоб 3000 нархш савдо мешавад. 2700 бозор кадааст. Соҳибаш онаи бародар. Чанд сола ин акам? Чанд сола? 5 сола. 5 будааст. Байша майхта? Ҳар сешам. Инош нархош чандя? 2800. Ишам 3000 ман. Серкои калон беҳтарин. Иша чанд кад бозор? Иша чанд када бор? 2 када. 2700 бозор кадагия. Мана бароқшхор тухли аралаш. Қанчадан булар ака? 1400 савдо мешава бо. Қошқорлар нештан қилад? Қошқороша 11 1050 сум 1000 сумӣ бозор кардааста. тухлиёшам айвайда арзонтар. Хоб мана барро қушқоро ҳамаш қушқораи 1200 сумӣ савдо мешавад. Сотилиши нечидан кетyapti aka? Sotilishi 1100 so'm. 1100 сум 1000 сумӣ фруктестан. Qayerda mol aka? Mol Dang'ara Kangirtga. Mo'li Dang'ara Kangir. Иноша 1100 сумӣ гуфтеста савдо мешавад. Иноша ҷои мешидагиш 950 ҳам мешавад, 900 сум ҳам мешавад. Молҳои Данг'ара. Хуб мана барақшхоро якта шишак будааст мунаиш шохториш фарбе барои гӯштам мешавад, эм доданда мешавад. Саҳари 23 кадагиан
Hozir 22 nimi bozor karda esa. 3 kilo go'sht metya toza. 35 kilo примерно go'sht toza.